салом ба ҳамаи барномаи ду дақиқаи тоҷикӣ бо шумо ман ноҳида бузорова. имрӯз дар барномаи мо раҳмонов осимхон, раҷабов отабек, парчамбардорони миллату ватани мо, варзишгарони тоҷик, хуш омадед ба барномаи ду дақиқаи тоҷикӣ. Осимхон, камтар айбораи худатон нақл мекардед? Ташаккур. Ассалому алайкум. Ман Раҳмонов Осимхон аз соли 2014 дар Русия зидда фаъолият дорам. Варзишгари ММА мебошам. 15 сол мешавад дар ин намуди варзиш машғул ҳастам. Бисёр намуди варзишҳода иштирок кардагим. Ай футбол сар кардагим, футбол бозӣ мекардем, волейбол бозӣ мекардем. Баъд оҳиста оҳиста вольная борьба омадем. Баъд бокс машқ кардем. Баъд ҳамин оҳиста оҳиста ба профессиональный боец, уровни профессионализм баромадем да. шумо ин қадар сол дар Русия зиндагӣ мекунед, варзишгар ҳастед, дар ин ҷо ватани худатонро ёд мекунед, мехоҳед ки ҳамонҷо зиндагӣ кунед? бале, ватани худамро чӣ бигӯм, дӯст медорам, ёд мекунем. Бо хоки ватан дигар айда. боз як бор дигар раҳмат ки қабул карден даъвати моро. Отабек, камтар айбораи худатон нақл кунед. Салому алейкум. Ташаккур, раҳмат барои даъват. Ман Отабек Раҷабов, варзишгари тоҷик. Гуфти шумо парчамбардори миллат ҳастем. ана дар шаҳри Москав машқу тамрин мекунем. Бигем ки ҳамҷа зиндагиам мекунем. Машқи тамрин мекунем, ҳамҷа баромад мекунем. Ягона нияти мо он аст ки парчами тоҷик боло ва бисёртар бардорем. Мо давлати худмона муаллифӣ мекунем, миллати худмона муаллифӣ мекунем. Бигем як главни целимон ҳамияе ки на танҳо дар Россия, дар Осиёи Миёна, вале дар ҳамаи ҷаҳон тоҷикро бишносанд. Тоҷик ки аст, варзиши тоҷик чӣ гуна аст. Ман аз синни 14 солагӣ ба машқ машғул ҳастам, ба машқу тамрин мекунам. Варзиши муҳорибаи омехтаи ғайрикасбӣ, ба урусӣ бигем агар профессиональный боец ҳастем. мо қатъи Осимхон Раҳмонов як командаро муаллифӣ мекунем, дар як зал машқу тамрин мекунем. ҳамин зиндагии варзишӣ мебарем да. Ин як кори асосии мо аст дар зиндагӣ. дар шумо ҳамин ягон хел дарси муҳим дод варзиш? Бале, варзиш, ман хиёл мекунам, варзиш одамро дига хел васпитоват мекунад. Ин бори аввал ин дисциплина, як ответственность ба худ гирифтан, принимать решения в нужные моменты. Як ин бо ҳам бисёр вақт ай ватан дур аз оила, дур аз падару модар. Ин чӣ хел бигӯм, ҳамин қиндиҳои зиндагиро мегзарен аз пушти машқ ва эҳсосиёт дига айда лучше ценится это всё в жизни. боз як бор дигар раҳмат ки даъвати мо қабул кардед дар ин барнома. чӣ хеле ки гуфта будам, ин барномаи ду дақиқаи тоҷикӣ. дар ин барнома мо сатҳи донистани забони тоҷикӣ иштирокчиёморо месанҷем. ҳозир ман ба шумо камтар қоидаҳои бозиро нақл мекунам. агар шумо ягон савол дошта бошад, метавонед ки пурсед. ҳар яктаи шумо 2 дақиқаи вақт доред. вақти ятатон сар мешавад, дар оинаи нилгун калима пайдо мешавад ба забони русӣ. шумо бояд ки ҳамон калимаро ба забони тоҷикӣ тарҷума кунед. агар тарҷумааш дуруст бошад, вақти дуюм иштирокчӣ сар мешавад ва калима алиш мешавад. шахсе ки вақташ тезтар тамом мешавад ё ки камтар калима тарҷума мекунад, ин рӯз ғолибията ай даст метиҳад. ва гуфтан ҳатмие ки калимаҳо осон нестанд. калимаҳое ки мо ҳар рӯз тоҷико дар гуфтугӯ ба забони урусӣ истифода мебарем. масалан, шумо варзишгарон тренер мегӯед, фақат ба тоҷикӣ чӣ меша тренер? Устоз. Мураббӣ. чӣ хеле ки да истодаен, дар пеши шумо зангулача ҳаст.
ҳар як иштирокчӣ метавонад ки ду маротиба ба ягон шиносояшон занг зананд. Агар тарҷумаи калимаи наметониста бошен, метавонанд ки занглочаро пахш кунен ва ягон касда занг занем. Вақти шумо ман мекунем аму вақта. Боз агар шумо калимае надонед ва занг задан намехоҳед ё ки намедонед ба ки занг занед, метавонем ки аму калимаа гузаронем. Не ки 3 сония вақти шумо мо мегирем, не ки навбат дар дигар иштирокчӣ мегузарам.Чихеле ки гуфта будам, вақти касе ки якум тамом шавад ё ки камтар калима тарҷума кунад, ғулибиятае даст метиҳад. Ҳозир ман ба шумо як калима ба забони русӣ мегӯм. Агар шумо тарҷумаи калимаа медониста бошед, метавонед ки ба занглоча якум касе ки пахш куна тарҷумаи дурустша агар ҳам калимаа буга, бозии ҳамун иштирокчӣ сар мешава. Фаҳмо? Фаҳмо. Сар мекунем? Мутайёр. Кафе. қаҳвахона. Туғри, Айосимхон сар мекунем имрӯз. 2 минут вақт дорам барои вақти шумо рафтааст. Шумо бояд ки ҳам калима ба забони тоҷикӣ тарҷума кунед. Агар надонем, метавонем ки гузаронем, ки шумо метавонед ки ягон каса занг занед. аъзои член жюри меган ко Шумо общи 2 минут дорем да ҳама 20 бозӣ. гузаронем. Ман фикр кардам 2 минут вақт дорам. Не, ҳар як ҳамагӣ 2 минут вақт дорен шумо. Мегзаронем. Мегзаронем. Причина. Причина. Тоҷикӣ, забони тоҷикӣ, причина. Занг мезанед ягон каста? Гузаронем. Размер. Ишон гузаронем. Гузаронем. Саҳифа. Не. Гузаронем. Сайт. Свежий. Мокрый, чистый. Агар дословно тарҷума кунем. Тоза. Нав. Мокрый, чистый. Мокрый. Тари нав. Тару? Тару тоза. Секретарь. Секретарь. Субҳаналлоҳ. Мада занг занем. Секретарь. Занг мезанем. Шумо ба фикрам ҳар дафъам хеле одаморо шахсиятҳоро файрод мекунед ки ба тоҷикӣ мушкилӣ доранд. Душвор аст. Ози ҳамам хеле мушкилӣ дорад. Ман ози барандаи ин барнома не ки ман тамоми зиндагим дар Россия зиндагӣ гузаштагӣ ман забони англисӣ, французский, забони худум намедонам забони худумая барочки. Весь фокус переключается просто. Мумкин дар Тоҷикистон бигарден ҳами калимаҳо осонтар дар кала биёяд. Цели ҳами барнома ҳамие ки мо бояд ки дар ёди тоҷикои худ мо биёрем ки забони модари худмо ёд мо набурем. Ки это часть культуры. Чуть совесть атронуд, да? Не ки ҳамагӣ шумо 2 минут вақт дорем ки ягон кас занг занед. Дар ёдтон ягон кас наомад? Секретарь. Секретарь. Некому звонить. Секретарь. Серкотип. Служанка. Не ки дуруст гуфте. Было там. Котип меша. Серкотип. Правильно? Да. Котиба. Амбар. Дуруст. Случайно. Ҳамин Ойста. Не. Случайно ҳамин кора кардам. Меган ку? Случайно кардам ҳамин кора. Не ки ба забони тоҷикӣ ҳам истифода мебарем дар гуфтугӯ. Случайно. Ойста нохуст.
нохост, инсоф, Совет. Всё проиграл. да, неки даётун наомад совет. Метонем ки занг занем як бор дигар каста. Занг намебардорам телефон. Отабек совет чӣ мешава? совет o'zi dakkalam bud як секунд o'zi манав хандидам аз хотирам баромад совет як только что Ай наздикӣ одамо было. мегем ку камтар Ҳо, ман яд-се маслиҳат дуруст. Чӣ хел ки дидем Отабек ирӯз буридан бозии моро. Шумо табрик. ташаккур Отабек Раҳмат. шумо Осимхон имрӯз шумо ғолибията ай даст доден. Не ки раҳмат ки иштирок карден. Дар назари шумо Отабек бозӣ чӣ хел гузашт? Кадом калима дар назари шумо душвортар буд? рости гап хиёл мекунам агар калимаҳои Осимхон ба ман меғалтид мумкин o'zi се та не бисёртар отгаданных слов мешид. қариб ҳамаи калимаҳои ака Осимхон да ман медонистам. Таки ҳамихе шуд. Ман гуфтам ку ман да занг занем ман мегум шумо да. Ман да блапостам не набрад. Много бисёр калимаҳое ки хела бигем истифода набурда будем аз хотир мо мумкин буромада буд. Ина я бозиш меак барномааш меак сабаб шид ки ҳамин калимаҳоро ба хотир овардем. хеле хуб хиёл мекунам тамошобинони ҳамин барнома мумкин барои бисёр одам дарс шава ки мо бори аввал бояд забони худро омӯзем. В совершенстве сначала надо свой язык знать, изучить, а на баъд уже забонҳои дигар забонҳо забонҳои хориҷӣ биомӯзем, да. Впред чӣ мекунем? Бисёртар аҳамият метиҳем ба забони худмон. беҳтарин. Ташаккури зиёд шумода барои даъват. хеле шавқовар буд ин барномаи шумо. выпускша бош дад мекунем, тамошо мекунем. Раҳмати калон. Осимхон, дар назари шумо бозӣ чӣ хел гузашт? хеле хуб. калимаҳое ки нагуфта будем, чанд сол мешавад дар шаҳри Русия зиндагӣ мекунем, фаъолият мебарем. бояд аввал забони модариро омӯзем, баъд ва дигар забонҳо омӯзиш гирем. ҳазор раҳмат ки моро таклиф кардем, фикр кардем моро дар бораи спорт гап мезанем, суҳбат мекунем. агар медонистем мо камтар тайёр мешидем. Мо метавонем ки ай бораи спорт гап занем. Не ки барномаи мо ай бораи забони тоҷикӣ буд. хеле хуб. дар назари шумо кадом калима ай ҳама душвор буд дар ҳамин барнома вақте ки шумо калимаҳозе омад? барои ман ҳамаш душвор буданд. барои он ки ман уже соли 2014 дар Русия гуфтум зиндагӣ фаъолият мекунам. барои ман душвор уже нашуда ки чамадона мегирем Тоҷикистон мебинем. бояд ёд бигирем забони модариро гум накунем. раҳмати калон як бор дигар барои иштирок кардан дар барномаи мо. ҳозир ман мехоҳам ки ҷумларо ба охир расонед. қаҳрамони асил ин Осимхон? ҳамун одаме ки меган дар сирифдаваниҳо дар мусобиқаҳо ҷои аввалро мегирад, ҳаваи одамро чемпион меган. ва на танҳо дар ин хел спортивни достижениҳо чемпион бошед, дар ҳаёт чемпион бошед, дар зиндагӣ чемпион бошӣ, ҳама вақт дастболо бошӣ. ҳамин фикри ман ҳамин хела чемпион ҳамин тари одам аст. раҳмати калон Осимхон. Отабек, давоми ҷумла. қаҳрамони асил ин? фикри шахсии ман қаҳрамони асил ин одам нест, ин тарзи зиндагӣ мебошад. барои ман ин тарзи зиндагӣ. гуфти урусо это образ жизни, это не статус, а это уже больше как образ жизни чемпиона. Ташаккур. раҳмат. ин буд барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ. бо шумо будам ман Ноҳида Бозорова, Осимхон ва Отабек. раҳмат як бор дигар то наворҳои оянда. саломат бошед. раҳмат.